امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи восеи вилояти Хатлон шаҳраки Ҳулбук гулгашти восеро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. масоҳати умумии гулгашт 1 гектарро ташкил дода, дорои беҳтарин шароит барои истироҳату фароғат ва сайру гашти сокинону меҳмонон мебошад. дар маркази ноҳияи восеи вилояти Хатлон шаҳраки Ҳулбук асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гулгашти восеро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат дар гулгашти навбунёд аз рӯи муҷассамаи қаҳрамони миллати тоҷик восе парда бардоштанд. муҷассама аз ҷониби ҳайкалтарош Хушбахт Саъдиев бо маҳорати баланди эҷодӣ сохта шудааст. баландии муҷассама бо назардошти таҳкурсӣ 11 метрро ташкил медиҳад. таҷдиди гулгашт ва гузоштани муҷассама дар ин майдон бо саҳми шахсони эҳсонкор ва соҳибкорони хайрхоҳи маҳаллӣ сурат гирифтааст. масоҳати умумии гулгашт 1 гектарро ташкил дода, дорои беҳтарин шароит барои истироҳату фароғат ва сайру гашти сокинону меҳмонон мебошад. шукргузор аз он ҳастем ки бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонамон корҳои ободонӣ, созандагӣ ва бунёдкорӣ хело ҳам вусъат ёфта истодааст. бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як гулгашти замонавӣ барои истироҳату фароғати сокинони ноҳия ба истифода дода шуд ва имрӯз мо мардуми шарафманди ноҳияи восе аз дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат миннатдор ва сипосгузор ҳастем. ҳамин гулгашти замонавӣ барои истироҳату фароғати сокинони ноҳия ба маврид аст ки мисол сокинони мо омада ҳар шомгоҳ бегоҳ ҷавонон сокинон ғизои маънавӣ ҳам мегиранд. лоиҳаи гулгашти мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аҳмадҷон Ҳулбук таррезӣ шуда, корҳои сохтмониро кормандони корхонаи воҳиди давлатии манзилию коммуналии ноҳияи восе ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ниагара А анҷом доданд. дар давраи таҷдиди ин иншооти фарҳангӣ ва гузоштани муҷассамаи восе беш аз 50 нафар сокини маҳаллӣ барои иҷрои корҳои сохтмонӣ ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин шудаанд. муҷассамаро бо истифода аз металли ранга сохта, таҳкурсӣ ва атрофи онро бо санги хоро оро додаанд. дар атрофи муҷассама бо композитсияи бадеӣ 3 фаввораи замонавӣ бунёд гардида, ҳамчунин гулҳои ранга ва дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинонида шудааст. мо имкон дорем ки дар ин гулгашт сайру гашт кунем, истироҳат кунем. дар инҷо гулҳои зебо, дарахтҳои зебо шинонида шудааст ки ба мо илҳоми тоза мебахшад. дар инҷо дар баробари гулу дарахтони зебо ҳамчунин фаввораҳои диққатҷалбкунанда сохта шудаанд ки барои таъмини фароғати мо басо мусоид мебошад. мо ҷавононро лозим аст ки ба қадри ин ҳама ободкориҳо бирасем ва дар рушду тараққиёти минбаъдаи мамлакат саҳмгузор бошем. масоҳати гулкоришуда дар ин мавзеъ 0,65 гектарро ташкил медиҳад. ин масоҳатро дар баробари майъсазоркунӣ ҳамчунин бо истифода аз 240 000 дона гули ҳархелаи мавсимӣ оро доданд ки ба кас рӯҳу илҳоми болида зам менамояд. طبق اطلاع درختان همیشه سبز شینانیده شده در گلگشت واسه به 270 بیخ برابر است. برای تامین گلگشت با آب انبار نیز بنیاد کرده شده است که گنجایش آن 100 متر مکعب را تشکیل می‌دهد. گلگشت توسط آبپوشک‌های زمانوی آبیاری می‌شود. راهروها در مساحت 3500 متر مربع سپولک‌پوش گردیده‌اند. من یکی از جوانان خوشبخت دوران صاحب استقلال که امروز از شهدهای میوه‌های استقلالیت چشیده ایستاده‌ام. باعث خوشنودی و سرفرازی است که با تشبث بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای ساکنان ناحیه واسه و خصوص ما جوانان خوشبخت دوران صاحب استقلال چنین گلگشت زمانوی و بیشت منظر به استفاده داده شد. این خوشبختی هر یکی ما است که در فضای آباد و زیبا با خوشحالی و خرسندی بی حد و کنار در چنین گلگشت زیبا منظر سیر و گشت و استراحت می نماییم. چطوری که به همه ما و شما معلوم است قبل در ناحیه ما چنین زیباگی‌ها به نظر نمی رسید و این محض با شرافت به واسطه محترم امامعلی رحمان است که امروز ناحیه ما به یکی از ناحیه‌های زیبا منظر تبدیل یافته است. از این رو جواباً به این همه غمخوری‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان همچون یک جوان منتداری صمیمی خویش را از نام کل ساکنان و جوانان ناحیه واسه ضمن گشوده دادن این گلگشت زیبا عرض می‌نمایم و در برابر این قید می‌نمایم که ما جوانان که پیشبرنده سیاست دولت و حکومت هستیم در زیبایی‌های این ناحیه سهمی ارزنده می‌گذاریم.
дар гӯшаи гулгашт лавҳаи тарғиботӣ бунёд гардида дар он мавзеъҳои тарихию сайёҳӣ аз ҷумла қалъаи тарихии ҳулбук, қасри миралӣ маҳмадалӣ, кӯҳи намаки хоҷа муъмин ва харитаи сайёҳии ноҳияи восе тасвир шудааст. равшании гулгашти наву замонавиро дар шаб 80 адад чароғҳои гуногунҳаҷми ҳархела таъмин менамояд. президенти мамлакат муҳтарам эмомали раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода ҷиҳати истифодаи самаранок ва ҳамин гуна зебою диққатҷалбкунанда нигоҳ доштани гулгашт масъулонро муваззаф намуданд.